корхонаи истеҳсолии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири душанбе яке аз бузургтарин корхонаҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти ширии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. навбати аввали хатти истеҳсолии комбинат бо иқтидори коркарди 110 тонна шир ва 10 тонна яхмос дар як баст ҳанӯз соли 1965 ба роҳ монда шуд. навбати дуюми коркарди шири табиӣ соли 1976 ба кор дароварда шуд ки дар натиҷа иқтидори комбинат ба коркарди 228 тонна шир дар як баст баробар гардид. соли 2005 комбинат ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири душанбе табдил дода шуд. комбинати шири душанбе коргоҳи истеҳсолии замони иттиҳоди шӯравӣ мебошад ки то имрӯз иқтидори кории худро устувор нигоҳ доштааст. айни замон дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири душанбе 418 нафар ба шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд ки комбинат дар коҳиш додани сатҳи бекорӣ саҳмгузор аст. дар ҳоли ҳозир комбинати шири душанбе вобаста ба талаботи бозор бо коркарди 30 тонна шири табиӣ дар як шабонарӯз 84 номгӯи маҳсулоти ширӣ истеҳсол менамояд. кормандони масъули комбинат дар машваратҳои корӣ масъалаи таъминоти бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифати шириро мавриди муҳокима қарор дода ҳамзамон ба рақобатпазир будани маҳсулоти истеҳсолии худ аҳамияти аввалиндараҷа медиҳанд. истеҳсоли барчаспҳо бо навиштаҷоти номгӯи маҳсулоти ширӣ ки дар баданаи зарфҳо насб карда мешавад дар ҳудуди ҷамъият истеҳсол мегардад. ороиш ва коркарди барчаспҳо дар таҷҳизоти компютерӣ барномарезӣ ва андозагирӣ шуда сипас аз тариқи дастгоҳҳои муосир чоп карда мешавад. соли 2014 дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири душанбе коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти кӯдакона, коргоҳи истеҳсоли панирҳо ва равғани маска ва коргоҳи зарфҳои як бор истифодашаванда ба роҳ монда шуд. ин зарфҳо ки барои нигаҳдории шири табиӣ истифода мешавад ҳар кадоми он ғунҷоиши то 1 тонна ширро дорост. тавре мутахассисон ба мо иттилоъ доданд дар истеҳсоли биокефир шири табиӣ ва моинӣ истифода мегардад. зарфҳо ки ба хатти истеҳсолӣ ворид гардид бо ҳамоҳангии фаъолияти корманд ва таҷҳизот раванди технологии истеҳсолот анҷом дода мешавад. дар ин нуқта ҷараёни истеҳсоли биокефир ба анҷом мерасад. акнун биокефирро метавон ба бозори истеъмолӣ равон кард. бояд гуфт ҳар коргоҳи истеҳсолии комбинати шири душанбе озмоишгоҳи худро дошта дар онҳо тамоми раванди технологӣ ки дар ҷараёни истеҳсолот гузаронида мешавад таҳти назорати ҷиддӣ қарор мегирад. ҳозир масъалаи турушнокии ширро санҷида истоданд ки баъди гузаштани процесси гомогенизация дида истодааст ки ба турушнокии шир чихел ин раванди технологӣ чихел таъсир кардааст ва баъди гузаштани процесси гомогенизация турушнокии шир чихел шудааст, баланд шудааст ё дар ҷош истодааст. умуман муҳлати масрафи маҳсулотҳои ширии корхонаи мо аз 10 рӯз 12 рӯз зиёд нест, чунки маҳсулоти корхонаи мо пурра табиӣ аст ва ин ҳам бошад ба шарте ки шароити нигаҳдории ин маҳсулот ба ҳарорате ки мо дар борҷома менависем мувофиқ бошад, яъне ки ҳарорати нигаҳдории маҳсулоти ширии табиӣ аз 2 то 8 дараҷа мебошад ва агар ба шарте ки ҳарорати нигаҳдории маҳсулоти ширӣ яъне ки аз рӯи стандарти давлатӣ ҷавобгӯ набошад, дар вақти ҳарорате ки аз лозимӣ баланд шавад, шароити нигаҳдорӣ аз 8 дараҷа зиёд бошад, метавонад ки муоинии ин маҳсулот аз нав дар кор дарояд ва метавонад сарпӯши ин маҳсулотро варам кунонад. дар ин ҳолат албатта ин маҳсулот вайрон мешавад. коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти кӯдакона дар навбати дуюм ба истеҳсоли батончаҳо шурӯъ мекунад. батонча аз творог, равғани маска ва шоколад омода карда мешавад ки истеъмоли он барои кӯдакону наврасон аз ҷиҳати экологӣ тоза ва ғизонок мебошад. раванди истеҳсоли батончаҳо аввал дар ҳарорати гарм ва бо гузаштан аз рафи сард омода ва бандобаст мегардад.
таҷҳизоту технологияи истеҳсоли комбинати шири душанбе аз Федератсияи Россия, Маҷористон ва Ҷумҳурии Федералии Олмон харидорӣ гардида, ҳар як рафи истеҳсолӣ имкон медиҳад, ки то 6 намуди маҳсулоти ширӣ омода карда шавад. Сироки Қолфинай чунин номгузорӣ шудааст маҳсулоти навбатии истеҳсолшаванда дар коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти кӯдакона. дар коргоҳи маҳсулотҳои ширӣ барои кӯдакон зиёда аз 34 намуди маҳсулоти ширӣ барои кӯдакон истеҳсол карда мешавад, ки аз он ҷумла сирок, творожок, батончик, биокефир, шир бо шоколад ва бисёртар намудҳои йогурт истеҳсол карда мешавад, ки ин гуна маҳсулотҳо яъне барои кӯдакон ва наврасон хеле ҳам фоидаовар мебошад. он маҳсулотҳое ки дар комбинати шири душанбе истеҳсол карда мешаванд аз шири табиӣ буда, яъне аз тарафи экология тоза, он маҳсулотҳои ширие ки мо тайёр мекунем пастеризатсия карда мешавад ва он микробҳо ки дар таркиби шир вуҷуд доранд, яъне безарар гардонида мешаванд. гуфта мешавад, ки истеҳсоли шир агар як тарафи масъала бошад, коркарди шир муҳимтар аз он арзёбӣ мегардад. Зеро истеҳсоли маҳсулоти гуногун аз шири табиӣ барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ нақши муҳим дорад. Бо назардошти ин, дар паёми навбатии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон коркарди ашёи хом дар соҳаи кишоварзӣ махсусан таъкид гардид. мавриди зикр аст, ки дар афзоиши ҳаҷми маҳсулоти шир ҳиссаи бахши хусусӣ назаррас мебошад. ман боз диққати харидоронро ба он ҷалб кардани ҳастам, ки дар вақти харидорӣ намудани маҳсулоти ширӣ аввалан диққат ба он диҳанд, ки молати масрафи маҳсулоти ширӣ бояд аз 10-12 рӯз зиёд набошад. дуюмаш, ки агар ки дидед, ки дар шароити нигаҳдорӣ бедуни яхдон маҳсулоти ширӣ вайрон нашудааст, ин аллакай шаҳодат аз он метиҳад, ки ин маҳсулот дорои консервантҳо, химикатҳо мебошад ва инчунин молати масрафи он мебинед, ки аз 2 моҳ 3 моҳ зиёд ҳаст. ҳоло он ки маҳсулоти ширӣ маҳсулоти зуд вайроншаванда аст ва дар шароити то ҳатто нигаҳдории яхдон аз 2 дараҷа то 8 дараҷа зиёдтар аз 10-12 рӯз яъне истода наметавонад. бахусус барои кӯдакҳои мо ин йогуртҳое ки берун аз ҷумҳурӣ ворид мешаванд, бахусус бояд ки харидорҳои мо ба ин чиз диққат диҳанд, чун ҷисми кӯдак дар афзоиш аст ва дар инкишоф аст. бояд ки мо ба кӯдакҳо фақат маҳсулоти табииро яъне ки пешниҳод кунем ва боз як бор такрор шавад ҳам гӯям, ки он маҳсулотҳое ки дар рафҳои мағозаҳо бе яхдон дар муддати 3-4 моҳ ба ҳузур меистанд, яъне ки мо бояд фикр кунем, ки он маҳсулот чӣ ҳаст ва дар дохили он маҳсулот чӣ моддаҳои химиявӣ ҳастанд, ки он маҳсулот бе яхдон вайрон намешавад ва мо бояд ин маҳсулотро ба фарзандои худ харидорӣ накунем. ашёи хоме, ки ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири душанбе ворид мешавад, аввал дар озмоишгоҳҳо мавриди ташхис қарор гирифта, баъдан ба коркарди он иҷозат дода мешавад. корхонаи истеҳсолӣ барои аз касалиҳо эмин будани чорво аз хоҷагидорон маълумотнома талаб мекунанд. дар ҷараёни озмоиши ашёи хом агар рафту дар таркиби шири табиӣ касалиҳои сироятӣ муайян карда шуд, ашёи хом ба хоҷагиҳо бозпас гардонида мешавад. вақте ки ба маҳсулоти тайёр ба анбори корхона ворид шуд, он аз тарафи озмоишгоҳи марказии корхона пурра назорат карда мешавад ва ба ҳар як бахши он сертификати сифат дода мешавад. ман ҳамчун мутахассис гуфтанӣ ҳастам, ки имрӯзҳо дар рафҳои мағозаҳои ҷумҳурӣ бисёр маҳсулотҳои ширӣ ворид карда шудаастанд, чӣ аз даруни ҷумҳурӣ ва чӣ берун аз ҷумҳурӣ дар рафҳои мағозаҳо ба савдо бароварда шуданд, ки бисёрии ин маҳсулот бовар кунед аз ашёи хоми ширӣ истеҳсол карда нашудааст. вақтҳои охир истеҳсолкунандагон бисёр истифода мебаранд ивазкунандаҳои маҳсулоти ширӣ, яъне равғани палма, стабилизаторҳо, эмулгаторҳоро истифода мебаранд, ки ин
маҳсулотҳо аллакай маҳсулоти ширӣ нестанд ва он сифате ки маҳсулоти ширӣ дорад ва он фоиданокӣ ки маҳсулоти ширӣ дорад аллакай ин маҳсулот надорад ва муҳлати масрафи ин маҳсулотҳо низ хеле зиёд ҳаст ва арзиши ашёи хоми ин маҳсулот ба нархи арзон ба пеши истеҳсолкунанда мерасад ва албатта он маҳсулоти тайёри низ ба арзиши арзон фурӯхта мешавад. Лекин бояд ки харидорҳо ба ин фиреб дода нашаванд ва чунки саломатии инсон аз ҳама чизи муҳим ҳаст ва аз ҳама чизи қимат ҳаст ва бояд барои истеъмол бахусус кӯдакҳо бахусус пиронсолҳо бояд мо фақат маҳсулоти табииро харидорӣ кунем ва истеъмол кунем ки ин гарави саломатии ҳар яки мо аст. дар ин замина таъкид мешавад ки регламенти техникии бехатарии шир ва маҳсулоти ширӣ дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 апрели соли 2016 тасдиқ шудааст. Регламенти техникии мазкур дар ҷараёни ба меъёрдарории техникӣ бо мақсади муқаррар намудани талаботи ҳатмӣ ба бехатарии маҳсулоти ширие қабул гардидааст ки дар қаламрави мамлакат ба муомилот бароварда мешавад. Муқаррароти мазкур ҳамчунин назорати ҷиддӣ дар ҳифзи ҳаёт, саломатии аҳолӣ, муҳити зист ва ҳайвонотро низ пешбинӣ намудааст. ёдрас мешавем ки чорводорӣ қисми таркибии соҳаи кишоварзӣ буда аҳолиро бо гӯшту шир, равған ва саноатро бо ашёи хом таъмин менамояд. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири Душанбе дар ноҳияҳои Хуросон ва Рудакӣ фермаҳои инноватсионии худро дорад ки чорвои ин фермаҳо аз хориҷи кишвар ворид карда шудааст. зотҳои Сементал ва Голштейн аз Олмон ва зоти Монбельяр аз Франсия. маҳсулнокии ин гоҳҳои зотӣ 9000 литр ширро дар як сол ташкил медиҳад. фермаҳои ширӣ бо истифода аз технологияи рӯз бунёд гардида ҳамзамон нигоҳубини чорво дар он ба таври зарурӣ бароҳ монда шудааст. вақте ки экстерьер конституцияшон ниё мекунед ба пуррагӣ имрӯз ба талаботи ҳамон соҳаи чорводорӣ ҷавобгӯ боварӣ ҳаст ки аз ҳар яки ин моддагоҳ дар ҳолати манҳами хел дуруст хӯронидан аз 20 боло шир гирифтан мумкин. иштиҳошон бад не бени хӯрока тақсим кардан баробари тақсим кардани хӯрок гов аллакай хӯрока тоза кард. ин маънои ҳамона дорад ки ба шароит мутобиқ шудааст. дар ҳолати ҳамин хел нигоҳубин кардани чорво ино метавонанд оянда ширнокия баланд кунанд, маҳсулнокия зиёд кунанд ва комбинати шири Душанбе бо маҳсулоти ширӣ таъмин кунанд ва аҳолии шаҳри Душанбе, мағозаҳои шаҳри Душанбе бо маҳсулоти худӣ таъмин кунанд. мутахассисон иттилоъ доданд ки шири чорвои зотҳои Сементал ва Монбельяр барои истеҳсоли панир бисёр мутобиқ будааст. шири табиӣ барои истеҳсоли маҳсулоти гуногун аз қабили сметана, қаймоқ, творог, ҷурғот, чака ва панир ашёи хоми асосӣ мебошад. маҳсулоти ширии комбинати шири Душанбе имрӯз дар Соғду Хатлон, Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи марказ дастрасӣ аҳолӣ мебошад. бисёр ҷоҳо шикоят мекунанд ки мо дар ҷои маҳсулоти шумо мо хуб мешуд ки маҳсулоти истеҳсоли берун аз ҷумҳурро мефурӯхтем чунки барои вайҳо шароити нигаҳдорӣ дар кор нест. бисёр вақт ба мо ин хели шикоятҳо мебиёянд. мо ҳам метавонем ки дар маҳсулоти худ ҳамон моддаҳои химиявӣ ба монанди консервантҳои дигар чизҳоро ворид кунему маҳсулоти мо ҳам метавонад 3 моҳ 4 моҳ истад. лекин мо барои саломатии мардуми Тоҷикистон мо кӯшиш карда истем ки дар маҳсулоти мо ягон моддаи химиявӣ набошад ки ба саломатии халқ зарар набиёрад. барои ҳамин ба халқ мо муроҷиат карда мегуфтем ки ҳаст қонун дар бораи ҳифзи ҳимояи истеҳсолкунандагон ҳаст ки бояд халқ талаб кунад ки яхдонҳои мағозаҳо бояд кор кунанд, бояд барқи онро накушанд ва маҳсулоти мо вайрон нашавад. масъулини ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири Душанбе иброз медоранд ки агар воридоти маҳсулоти ширӣ ба танзим дароварда нашавад, на танҳо маҳсулоти табиӣ дар рафҳои марказҳои савдо кам мешавад, балки корхонаҳои истеҳсолии маҳсулоти ширӣ дар кишвар ба муфлисшавӣ рӯбарӯ мешаванд. барои муайян кардани ҳолати нигаҳдории шир ва маҳсулоти ширӣ дар фурӯшгоҳҳои шаҳри Душанбе ба маркази савдои Пайкар ворид шудем. дар рафҳои ин маркази савдо маҳсулоти ширии ватанӣ ва хориҷӣ фаровон ва дар ҳарорати лозима нигаҳдорӣ мешуд. кормандони маркази савдои Пайкар иброз доштанд ки дар айни замон маҳсулоти ширӣ дар рафҳо зери ҳарорати аз 2 то 6 дараҷа гармӣ нигоҳ дошта мешавад. чанд лаҳзае ки дар фурӯшгоҳи мазкур будем, мушоҳида намудем ки харидорон ба тозагии атроф, борҷома ва муҳлати истифодабарии маҳсулоти ширӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. من پیوسته که از زمین
дуконҳои шаҳри Душанбе харидорӣ мекунам. назар ба дигар маҳсулоти хориҷӣ ман бештар маҳсулоти ширӣ яъне истеҳсоли ватании худамонро харидорӣ мекунам. акнун мо ҳар рӯза истифода мебарем, ин беҳтарини маҳсулот аст барои мо. Масалан мо дар ҳангоми масалан ё рафиқо меҳмонон мебиёяд, бисёртар ҳамин чиза пешкаши меҳмонон мекунем, бовар кунем беҳтарин аст. чӣ бартарият дорад? бартариаш ине ки дар сифаташ дараҷаи олӣ аст, муҳлати истифодабаришам кам аст, ҳамагӣ 12 рӯз аст. кормандони маркази савдои пайкар иттилоъ доданд ки дар умум талабот ба маҳсулоти ширии истеҳсоли ватанӣ ва хориҷӣ якранг мебошад. кефиру ҷурғот ва паниру сметана аз комбинати шири Душанбе харидорони доимии худро доштааст. дар ин баробар баъзе масъулини ин маркази савдо пешниҳод карданд ки борҷома, барчасп ва бандубасти зарфҳои баъзе маҳсулоти ватанӣ дар баробари маҳсулоти ширии хориҷӣ ороиши хуб надоранд ва ҷалбкунанда ҳам нестанд. онҳо тафовутро дар бандубасти йогуртҳои истеҳсоли хориҷӣ ва ватанӣ шарҳ доданд. вобаста ба беҳтар гардонидани бастабандии зарфҳои маҳсулоти ватанӣ, тибқи иттилои маркази дастгирӣ ва рушди соҳибкории шаҳри Душанбе, дар ояндаи наздик дар пойтахт корхонаи истеҳсоли зарфҳо ба фаъолият оғоз мекардааст. роҳбарияти комбинати шири Душанбе бо гузоштани тафовут мисол оварданд ки маркази савдои Душанбе мол агар дар як моҳ 4 тонна маҳсулоти панирии коргоҳи истеҳсолии онҳоро фурӯшад, пас 38 маркази савдои дигар дар пойтахт дар як моҳ ҳамагӣ 2 тонна маҳсулоти панирӣ мефурӯшанд. яъне имрӯз ҳарчанд қабул, фурӯш ва ҳолати нигаҳдошти маҳсулоти ширии комбинати шири Душанбе дар фурӯшгоҳҳои пойтахт хуб ба роҳ монда шудааст, вале ба гуфтаи масъулини коргоҳи истеҳсолӣ, баъзе соҳибкорон ҳамон бартариятро ба маҳсулоти ширии истеҳсоли хориҷӣ медиҳанд ки дастгирии фаъолияти соҳибкории ватанӣ то андозае ғайривоқеӣ мегардад. дар ин замина хотиррасон мекунем ки ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири Душанбе дар маҳалли мавқеияташ мағозаи фирмавӣ дорад ки маҳсулоти шириро ҳамарӯза пешкаши харидорон мегардонад. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати фаъолияти соҳибкорон дастгириҳои зиёде амалӣ шуда истодааст. узвияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба созмони умумиҷаҳонии савдо тақозо менамояд ки дар дохили кишвар ашёи хоми ватанӣ мувофиқ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ мавриди коркард қарор дода шавад. соҳибкорон дар навбати худ вазифа доранд ки рақобатпазирии маҳсулотро дар бозори истеъмолӣ таъмин намоянд.